тоҷикистон дар солҳои рушди саноат саҳмгузор бошанд. ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди хоҷагии зотпарварии Саодати ноҳияи Хӯросон дар заминаи комбинати шири шаҳри Душанбе соли 2014 ба фаъолият шурӯъ намуда дар масоҳати 14,2 гектар бунёд гаштааст. Дар ин хоҷагӣ дар баробари парвариши чорвои калони шохдор инчунин сехи коркарди шир мавҷуд мебошад, ки ба истеҳсоли маҳсулоти хушсифати ширӣ машғул аст. Вобаста ба супориши мизоҷон маҳсулоти омода гашта то бозору марказҳои савдо дастрас карда мешавад. Хоҷагии зотпарварии Саодати ноҳияи Хӯросон ягона коргоҳест, ки бозору дуконҳои ҳудуди ноҳия ва шаҳру навоҳии минтақаро бо маҳсулоти ширӣ таъмин мекунад. масъулини коргоҳ азм доранд, ки минбаъд низ барои кормандон имконияту шароити хуби корӣ таъмин намуда истеҳсоли гуногуни маҳсулоти шири босифатро барои мардум пешниҳод созанд. иқтидори истеҳсоли корхонаи мо то 4 тоннро ташкил мекунад, ки вобаста ба талаботи мизоҷон истеҳсолотро мо баро монда истодаем. зиёда аз 10 номгӯи маҳсулот дорем мо, ки пешкаши мизоҷон гарда истодааст. маҳсулотҳои ширии хоҷагии зотпарвари Саодат бештар дар минтақаи Хатлон ба фурӯш гузошта мешавад. ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди рушди водии Вахш, ки ба коркарди сангу шағал машғул аст, аз умраи корхонаҳои дигари саноатии пешрафтаи ноҳия маҳсуб мешавад. дар ин ҷо зиёда аз 15 нафар сокинони маҳаллӣ бо ҷойи кори доимӣ ва маоши хуб таъмин гаштаанд. корхонаи мазкур дар хатхади соҳили чапи дарёи Вахш мавқеъ гирифта имкон дорад, ки дар як рӯз то 400 куб маҳсулот омода кунад. ба гуфти роҳбарияти корхона, бо сабаби зиёд будани талабот бо ин намуди масъолаи бинокорӣ, онҳо азм доранд, ки иқтидори корхонаро солҳои наздик то 500 куб расонанд. корхонаи мо аз соли 2012 ба фаъолият оғоз карда дар ин ҷо 3 намуд маҳсулот омода мешавад. санги калон, сангреза, хом. ашёи хома аз дарёи Вахш оварда дар ин ҷо коркар мекунем. гуфтанд ба маврид аст, ки ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба корхонаҳои тавлидотӣ аз ҷумла коркарди регу шағал таваҷҷӯҳи махсус дошта ба он соҳибкороне, ки бо мақсади бунёди корхонаи истеҳсолӣ ба кишвар таҷҳизот ворид месозанд, як қатор имтиёзҳо низ муқаррар намудааст. соҳибкорон бо қаноатмандӣ аз имтиёзҳои фароҳамнамудаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҳавасманд гардида талош бар он доранд, ки дар рушду равнақ ёфтани соҳаи саноати кишвар саҳмгузор бошанд. ҷумҳурии тоҷикистон саноати кунунӣ босуръатро ҳамчун ҳадафи чоруми стратегии кишвар қабул намуд, ки он барои таъмин намудани устувории иқтисодиёт, ташкили ҷойҳои навикорӣ, баландбардоштани иқтидори содиротии мамлакат ва рақобатнокии он заминаи амиқ мегузорад. дар соҳаи саноати ҷумҳурӣ барномаҳои зиёди рушд амалӣ гардида истоданд, ки ҳадафи асосии онҳо навсозии корхонаҳои пешину бунёди корхонаҳои нав, татбиқи технологияҳои инноватсионӣ дар истеҳсолот, раҳандозии истеҳсоли маҳсулоти нав ва зиёд намудани ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти содиротӣ буда барои гузариш аз иқтисоди аграрӣ саноатӣ ба индустриялии аграрии замина мегузорад. хабарнигорони минтақавӣ мо мавзӯъро аз вилояти Суғд идома медиҳанд. президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон зимни ироаи паёми солона ба маҷлиси олии мамлакат ба муҳимтарин масъалаҳои марбут ба рушди иқтисодиву иҷтимоии мамлакат дахл карда роҷеъ ба ҳалли саривақтии онҳо дастуру ҳидоятҳо доданд. сарвари давлат ҳамаи бахшҳои хоҷагии халқро мавриди таҳлили амиқ қарор доданд ва иҷрои ин нишондодҳо бешубҳа ҷиҳати таъмини зиндагии шоистаи мардум мусоидати фаъол хоҳад кард. дар паёми навбатии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон ба маҷлиси олӣ таҳлили тамоми соҳаҳои хоҷагии халқи кишвар дар 30 соли соҳибиқтидорӣ баррасӣ карда шуданд ва албатта он дастовардҳое ки дар давоми 30 соли соҳибиқтидорӣ дар тамоми соҳаҳо ба даст оварда шуданд хеле назаррас ҳастанд. албатта ин дастовардҳо имконият медиҳад, ки дар оянда боз Тоҷикистон рушд ёбад ва барои ҳадафи асосии
ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ки ин таъмин намудани зиндагии шоиста ба ҳар як сокини кишвар ба ҳисоб меравад, он таъмин гардад. барои ин тамоми имкониятҳои имрӯз фароҳам оварда шуданд ва албатта ҳама он нишондиҳандаҳои макроиқтисодӣ, нишондиҳандаҳои иқтисодӣ соҳаҳо дар хусусан солҳои охир аз он шаҳодат медиҳад ки тоҷикистон дар самти рушди устувор қарор дорад. дар паёми имсолии хеш ба маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомирраҳмон зикр намуданд ки бинобар аҳамияти бузурги соҳаи саноат дар рушди минбаъдии мамлакат, ҳалли масъалаҳои иҷтимоию иқтисодӣ ва таъмин намудани иҷрои ҳадафҳои стратегияи миллӣ аз ҷумла раванди саноаткунонии босуръати кишвар пешниҳод менамоянд ки солҳои 2022-2026 яъне то ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии тоҷикистон солҳои рушди саноат эълон карда шавад. бо эълон гардидани ҳадафи чоруми ҷумҳурии тоҷикистон, ҳадафи миллии саноаткунонии босуръати кишвар аллакай чикале ки дар паём қайд гардид, фақат дар соли 2021 ҳаҷми маҳсулоти саноатӣ 21% афзоиш ёфтааст ва дар ин самт дигар соҳаҳо низ афзоиш ёфтаастанд. ва инчунин сарвари давлат дар паёми худ вобаста ба таъмини рушди устувор қайд намуданд ки дар оянда ба масъалаҳои рақамикунонии иқтисодиёти миллӣ, инчунин татбиқи иқтисодиёти рақамӣ ба рақобатнокии он маҳсулотое ки имрӯз дар кишвар истеҳсол карда мешавад, барои таъмини он на танҳо дар дохили кишвар, дар минтақа, инчунин барои ба содирот равон намудани маҳсулотое ки имрӯз дар кишвар истеҳсол карда мешавад диққати аввалин дараҷа дода шавад. ва ман фикр мекунам ки маҳз бо эълон гардидани солҳои 2022-2026 саноаткунонии кишвар имконият медиҳад ки ба ин ҳадафҳо тоҷикистон расад. мақсади асосии роҳбарияти давлату ҳукумати кишвар ин пеш аз ҳама баланд бардоштани никоҳҳолии мардум ва мақсаднок амалӣ кардани ҳадафҳои стратегӣ мебошанд ки метавонад дар марҳилаҳои баъдӣ ҷиҳати пешрафти ҳамаи бахшҳои вобаста ба иқтисодиёти миллӣ заминаи воқеӣ гузорад. имрӯз дар сиёсати дохилӣ ва хориҷии роҳбарияти мамлакат пешбурди соҳаи энергетика мавқеи аввалин дараҷа дорад. беҳуда нест ки сарвари давлати тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон зимни баромаду суханрониҳояшон соҳаи энергетикаро ҳамчун пойдевори асосии иқтисодиёти кишвар маънӣ дод мекунанд. маврид ба таъкид аст ки давоми солҳои соҳиби истиқлолӣ ҷиҳати татбиқи яке аз ҳадафҳои муҳими стратегияи таъмини истиқлолияти энергетикӣ иқдомоти бузурги созандагӣ пеш гирифта шуд ки дар доираи он бо ҷалби сармояи хориҷӣ ва татбиқи барномаҳои давлатӣ дар шаҳру ноҳияҳои мамлакат нерӯгоҳҳои хурду бузург бунёду навсозӣ гардида зеристгоҳҳои барқӣ низ аз нав таҷдиду барқарорсозӣ шуданд ки сифати таъминоти нерӯи барқ ба аҳолӣ боз беҳтару хубтар гардид. мавриди таҷдид қарор гирифтани нерӯгоҳи барқи обии фатҳобод дар ноҳияи тоҷикобод далели гуфтаҳои болост. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон бо мақсади расидан ба яке аз ҳадафҳои стратегии миллӣ таъмин намудани истиқлолияти энергетикӣ дар баробари бунёди иншооти бузурги тавлиди нерӯи барқ ба таҷдиди иншооти энергетикии мавҷудаи кишвар эътибори аввалин дараҷа медиҳад. бунёди нерӯгоҳҳои хурди барқи оби яке аз ҳадафҳои ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар роҳи расидан ба истиқлолияти энергетикии мамлакат мебошад. дар ҷамоати деҳоти қалаи лаби оби ноҳияи тоҷикобод нерӯгоҳи хурди барқи оби фатҳобод фаъолият менамояд ки иқтидори лоиҳавиаш 282 киловатт-соат нерӯи барқро ташкил мекунад. нерӯгоҳи хурди барқи оби фатҳобод пурра аз таъмир бароварда шуда дар ин рӯзҳои сарди зимистон аҳолии ҳудуди нерӯгоҳро бо барқи доимӣ таъмин мекунад. имсол тибқи нақша чорабиниҳо барои фаъолияти мунтазам ва самарабахш дар давраи тирамоҳу зимистони имсола бо дастгирии филиали ҷамъияти саҳомии кушодаи шабакаҳои тақсимоти барқ дар ноҳияҳои тобеи ҷумҳур дар қисмати турбина, чархаи корӣ ва қисмати обпартои он таъмири пурра гузаронида шуд. инчунин канали обгузари нерӯгоҳ аз лойқа ва резишҳои кӯҳӣ тоза карда шуд. айни замон нерӯгоҳ бо вобаста ба маҷрӯи воқеии об бо шабакаҳои барқи 10 киловатти шабакаҳои барқ параллел пайваст буда мӯътадил кор мекунад. мо кормандони шабакаҳои барқ ҳамеша кӯшиш менамоем ки иқтидори истеҳсолии
нерӯгоҳро зиёд намуда дар таъминоти нерӯи барқи муштариёни мамлакат каме ҳам бошад саҳми худро гузорем. иқтидори лоиҳавии нерӯгоҳ 282 киловатт-соат буда айни замон вобаста ба маҷрои воқеаи об зиёда аз 100 киловатт нерӯи барқ истеҳсол менамояд. самаранок истифода бурдани нерӯи барқ ва пардохти саривақтӣ маблағи барқи истифодашуда нишонаи фарҳанги баланд ва масъулияти шаҳрвандии ҳар як сокини мамлакат буда ба таъмини фаъолияти мунтазаму боэътимоди шабакаҳои интиқолии барқ ва низоми энергетикӣ мусоидат менамояд. дар соли сипаришуда пардохти маблағи барқӣ истифодашуда аз аҳолӣ 95% ва ташкилоти муассисаҳо бошад 64% нақшаро ташкил мекунад. дар соли сипаришуда ба миқдори 6650 адад ҳисобкунакҳои барқиро аз дохили хонаҳо ба кӯча бароварда, аз ин 5010 адад ҳисобкунакҳои индуксионӣ ба ҳисобкунакҳои электронии замонавӣ иваз ва насб карда шуданд. бобати истифодаи оқилонаву самараноки қувваи барқ, пардохти маблағи саривақтӣ истифодаи он, инчунин пешгирӣ намудани сарфаи зиёди барқ, истифодаи фурӯзанакҳои тафсону баландшиддат дар маҳаллаҳои аҳолинишин, муассисаву ташкилот, корхонаву идораҳо, гурӯҳҳои корӣ ташкил карда шуда, суҳбату вохӯриҳо гузаронида шуданд. кормандони шабакаҳои барқи шаҳри турсунзода ҷиҳати таъминоти аҳолии минтақа ва корхонаву ташкилот дар ҳамаи фасли сол бо нерӯи барқи хушсифат талош ба харҷ медиҳанд. бо ин мақсад дар ҳудуди шаҳр симчӯбҳо ва хатҳои барқи баландшиддат ивазу таъмир карда мешаванд. ҳадафи асосии анҷоми ин тадбирҳо кам кардани сарбории трансформатор ва бартараф намудани муаммоҳои ҷойдошта дар низоми барқрасонӣ арзёбӣ мегардад. дар ин хусус ҳамкоронамон Хуршед Ҳалимов ва Тоҳир Сулаймонов гузориш медиҳанд. шаҳри турсунзода аз шаҳрҳои саноатии мамлакат ба ҳисоб рафта дар ҳудуди он корхонаҳои хурду калони истеҳсолӣ фаъолияти пурсамар доранд. илова бар ин дар маркази шаҳр шумораи зиёди биноҳои истиқоматии баландошона мавҷуд буда аҳолӣ ба таъмини хушсифати қувваи барқ эҳтиёҷ доранд. аз ин хотир барои фаъолияти мунтазами корхонаҳои истеҳсолӣ, гарм нигоҳ доштани биноҳои баландошона ва таъмини мардуми шаҳру деҳоти шаҳри турсунзода шабакаҳои барқи минтақа тамоми имконатҳоро сафарбар намуда дар зеризгоҳи барқтаъминкунӣ таҷҳизотҳои наву замонавиро насб мекунад. шабакаҳои барқи шаҳри турсунзода дар давраи тирамолу зимистони солҳои 2021 як қатор корҳоро ба анҷом расонид. аз қабили ивази хатҳои барқи ҳавоӣ 0410 киловолт, ивази пояҳои чӯбин ва пояҳои оҳану битонӣ, ивази симҳо ва дигар корҳоро ба анҷом расонид, ки ҳозир шабакаҳои барқи шаҳри турсунзода дар якҷоягӣ бо мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри турсунзода ва аҳолӣ ва соҳибкорони шаҳри турсунзода ивази хатҳои барқии 04 ва нақша гирифтагианд, ки дар давраи соли 2022 ба анҷом мерасонем барои кам кардани талафоти энергетикӣ ва мунтазам бо қувваи барқ таъмин намудани аҳолии шаҳри турсунзода кӯмак мекунад. шабакаҳои барқи шаҳри турсунзода дар нақша дорад, ки якчанд маҳаллаҳои аҳолинишина трансформаторҳое, ки қудрати паст шиддат буданд, шиддатҳошо паст буданд, ба шиддати баланд иваз карда ва онҳоро ба маркази бор оварда барои мардуми шаҳри турсунзода барқи хушсифат таъмин намоем. фаъолияти мунтазам ва таъмини бемайлони минтақа бо қувваи барқ аз таъмини саривақтии трансформаторҳои фаршудашуда ва иваз намудани симчӯбҳои дар ҳолати садамавӣ қарор дошта ба сутунпояҳои оҳану бетонӣ вобастагӣ дорад. соли ҷорӣ низ дар ин самт корҳои муайян ба анҷом расонида шудааст. ба хотири аз байн бурдани сарборӣ ва баландбардоштани сифати таъминот бо қувваи барқ масъулин таҷҳизоти нав ворид намуда ҳамзамон трансформаторҳои деҳотро аз таъмир бароварданд. соли 2021 дар муассисаҳои таълимии минтақаи Кӯлоб мушкилот дар самти таъминот бо компютер вуҷуд дошт ва ҳамкоронамон дар шаҳру ноҳияҳо ин мавзӯъро пайгирӣ карда буданд. дар нишасти матбуотии роҳбарияти вилояти Хатлон ин ҳолат дигарбора матраҳ шуд ва вазъияти имрӯза аз сардори раёсати вилоят пурсида шуд. ҳамкоронамон дар ҳамин маврид гузориш омода сохтанд. давоми соли 2021 бо мақсади шиносоӣ бо вазъи иҷрои барномаи давлатии компютеркунонии муассисаҳои таълимӣ, гурӯҳи эҷодии мо дар муассисаҳои таълимии шаҳру ноҳияи Кӯлоби вилояти Хатлон тадқиқоти журналистӣ гузаронид. ҳангоми аз симхонаҳои компютерии муассисаҳо дидан кардан маълум шуд, дар баъзе муассисаҳо ё умуман компютер вуҷуд надорад ё дар ҳолати корношояманд. хонандагони ин муассисаҳо дарсҳоро аз ин фан тариқи назариявӣ мегузаштанд. директорони муассисаҳо ва омӯзгорони фанни мазкур бо таассуф аз надоштани шароит ҳарф мезаданд. дар симхонаи компютери мо имрӯз 32 адад компютер арзи вуҷуд дорад
аз онҳо як қисмашон бошад дар ҳолати коршоям ҳасту мо бо хонандагон кор мекунем, як қисми дигаршон бошад аз сабабе ки мақсад клавиатура мушак норасоӣ дорем, ҳамун сабаби сол мо кор карда наметавонем. соли 2021 ба охир расид ва аз чигунагии вазъи компютеркунонӣ дар ин сол дар нишасти матбуотии раиси вилояти Хатлон аз сардори раёсати маорифи вилоят пурсон шудем. ҳарчанд хоҳиш кардем, Ашуралӣ Олимӣ ба камера пуштгардон ва корношоямии компютерҳоро рад намуд. дар муассисаҳои таълимии гурӯҳи шаҳру ноҳияҳои кӯлоби вилояти Хатлон беш аз 50% компютерҳо аз насли Pentium буда ҳатто ба таъмир ниёз надоранд. маблағҳои дар ин самт аз ҷониби мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Хатлон равона гардида барои таъмири ҳамин компютерҳо масраф шуданд, ки ҳамагӣ баъди як ҳафта вайрон шуданд. сардори раёсати маорифи вилояти Хатлон бошад, аз 70% корношоямии компютерҳо иттилоъ надоштааст. шароити надорем компютер гирён кунем ва хонандагоқат ягон чора бинем. Кор намекунанд компютер. Як мисол қисмоша ишон метем хонандагора мисол бигем вазифаро иҷро мекунанд қисмои ё чи мисол бигем чи вазифа доранд ҳар як функсия қисми ҳамиу ник хай надорем як шароити нест ки мо мисол бигем кор кунем бо дар муассиса 14 компютер аст. 14 компютери корношоям аст. се таи дигаш дар ҳолати таъмирталабанд. омӯзгорон мегӯянд, ки компютерҳои Pentium барномаҳои нави таълимиро қабул карда наметавонанд ва роҳи ягона ба компютерҳои насли нав иваз кардани онҳо мебошад. компютерҳое ки дар муассисаҳои таълими мо ба кор бурда истем, ин компютерҳо Pentium 1 DDR ва Pentium 1 ва охирон соле ки мо компютер дар мактабот таъмин кардем соли 2007 мебошад. ба ҳамин хотир барномаҳои нав қати умуман компютерҳо кор карда наметавонад. дар нишасти матбуотии шуъбаи раёсати маорифи вилояти Хатлон дар минтақаи Кӯлоб иттилоъ доданд, ки дар минтақа 590 муассиса мавҷуд аст ва аз ҳисоби раёсати маориф ба онҳо як миқдор компютеру тахтаҳои электронӣ дастрас намуданд, вале ин нокифоя аст. асосан иҷроиши барномаи компютеркунонӣ ба мақомотҳои иҷроии ҳокимияти давлатии маҳал мансубай новобастаи мо дар соли гузашта бо дастгирии мақоми иҷроии ҳокимияти давлатии вилоят 75 адад компютер, 75 адад тахтаҳои электронӣ минтақада тақсим карда будем соли гузаштагӣ. ҳами иқдом имсол ҳам дастгирӣ ёфта буд, як миқдор компютер тахтаҳои электронӣ овардагӣ ҳастанд то ҳастае, аммо молрасон пурра накардааст толи чизшона дар ҳолати пурра шидан бо айсар тақсим мекунем. дар соли 2022 барномаи компютеркунонӣ дар муассисаҳои таълимӣ чӣ гуна ба роҳ монда мешавад, вақт нишон хоҳад дод. ширинҷон Сафарзода, Сайфиддин Исмоилов аз минтақаи Кӯлоб барои барномаи иттилоотии таҳлилии ҷамъбасти ҳафта. мақомоти салоҳиятдори давлатӣ ҷиҳати таъминоти китобхонаҳои марказиву оммавии шаҳру ноҳияҳои мамлакат бо адабиёт тадбирҳои судманд амалӣ месозанд. Аммо то ҳанӯз дар аксар шаҳру ноҳияҳо ин мушкилот боиси нигаронии кормандони китобхонаҳо ва муштариёни онҳо мебошад. дар ноҳияи Нуробод низ айни ҳамин проблемаро ҳамкорони мо мушоҳида сохтанд. муассисаҳои фарҳангии ноҳияи Нуробод хизматрасонии маданию фарҳангиро ба аҳолӣ дар сатҳи зарурӣ ба роҳ монда баҳри баланд бардоштани маърифатнокии умма, дарёфт ва ҷалби истеъдодҳои ҷавон ва эҳёи ҳунарҳои мардумӣ корҳои заруриро ба роҳ монданд. яке аз самтҳои асосии бахши фарҳанг рушд ва тавсеяи соҳаи китобдорӣ ва бадин васила маърифатнок намудани аҳолӣ мебошад. дар ин самт корҳои тарғиботию ташвиқотӣ тибқи нақшачорабиниҳо дар сатҳи зарурӣ роҳандозӣ шуданд. зимни наворбардорӣ бо мақсади огаҳӣ ёфтан аз вазъи китобхонаҳои бахши фарҳанг маълум гардид, ки дар тобеи бахши фарҳанг ду китобхонаи марказӣ аз ҷумла як китобхонаи бачагона
و 22 کتابخانه‌های دهاتی فعالیت دارند. مخصوص امروزها با مقصد اشتراک در آزمون فروغ صبح دانایی صف اعضایان کتابخانه‌ها بیشتر گردیده ایستادند. محض نتیجه همین آزمون‌های جمهوریوی بیتی امروز شماره خوانندگان در کتابخانه‌های ناحیه چند برابر افزوده است. خیلی زیاد شده است که این از رشد دانش و فرهنگ این ملت در آینده شهادت می‌دهد. در آزمون فروغ صبح دانایی و تاجیکستان وطن عزیز من کارمندان شعبه فرهنگ ناحیه خیلی شرکت فعالانه ورزیدند، با آزمون جمهوریوی را خط گرفتند و سزاوار 3 نفر سزاواری دیپلم گردید. طبق اطلاع مسئولین سال سپری شده به کتابخانه کتاب‌های تازه نشر وارد نگردیده است. امروز مشکلات اساسی کتابخانه نرسیدن کتاب‌های بچگانه میباشد. فوند کتابخانه ما 5735 کتاب موجود است. در کتابخانه امروز کتاب‌های تازه نشر نمیرسند. از این سبب می شود که در حالت مراجعت شهروندان نمی توانیم آنها را قناعت بخش نماییم. خوانندگان زیاد میپرسند، مراجعت میکنند، اما ما طلبات آنها را قانع کردن نمیتوانیم و با کتاب‌های تازه نشر آنها را به آنها دسترس کردن نمیتوانیم. این خیلی کم بودی است، چون که کتاب‌های تازه نشر حتما باید خواننده خود را داشته باشد و تکنولوژی اطلاعاتی هم در ما کمبودی‌های زیادی داریم که گفتن در کار است که در حالت بسیار منفی قرار دارد. دیگر کتاب‌های بچگانه در شعبه بچگانه کتابخانه‌های ناحیه عموما در حالت خیلی حزن‌آور است. امید است که مسئولین در این باره یک چاره‌جویی می‌کند و خوانندگانی که تشنه کتاب هستند در روزهای نزدیک یا ماه‌های نزدیک طلبات آنها را قانع می‌گرداند. امروز دسته هنرمندان بخش فرهنگ ناحیه برای تهیه برنامه ادانه کنسرتی بخشیده به جشن نوروز آمادگی می‌گیرند. مشکلی هنرمندان عین حال در ما همین است که همین اسباب‌های موسیقی و همین اسباب‌های برقی نمی‌رسند. رشد ساحه فرهنگ و معرفت نوکی اهالی خصوصا جوانان امروز از هر وقت دیده اهمیت خاصه داشته بهر رشد ساحه از طرف مسئولین تدبیرهای ضروری اندیشیده می شود. زمین‌های حاصلخیز، آب فراوان دریای پنج و شرایط مساعد طبیعی امکان داده است که در دهات گلستان ناحیه واسع نظام باثمر استفاده زمین به راه مانده شود. در نتیجه درست به کار بردن امکانیت‌های طبیعی و قوه انسان، شرایط اقتصادی و اجتماعی دهقانان رشد کرده، سطح زندگی دهقانان بالا رفته است، میگوید همکار ما در منطقه خواجه نظریف. این میوه‌های شادبار که روی این زمین رویدند قلفینای است. در دهات گلستان ناحیه واسع در خواجگی دهقانی به نام اسماعیل در گرمخانه پرورش می‌یابند. نیمه دوم ماه فوریه حاصل قلفینای در عرفه پختن است. برای گرفتن حاصل بلند قلفینای این شب و روزها خواجگیداران تدبیرهای ضروری را عملی نموده ایستادند. ما سال اول است در گرمخانه در 10 سوتیق زمین در گرمخانه قلفینای میکنیم و یکم حاصل را از دست دادیم از سبب تجربه نداشتنمون و متخصصان به ما مصلحت دادند و کوشش میکنیم که از این بهتر شود و حاصل خوب به دست گیریم. پرورش قلفینای در گرمخانه در خواجگی دهقانی به نام اسماعیل نوگانی در این دهات میباشد. گروه کاری جماعت دهات با جلب متخصصان با دعوت خواجگیداران به اینجا آمده از شرایط گرمخانه و نگاهبین محصولات دیدن نموده به خواجگیداران مصلحت‌های مفید دادند. تجربه ها نشان داد که در حقیقت با استفاده گرمخانه ها حاصل بر وقت رسیده حاصل خوب میتوان به دست آورد.
хоҷагиҳои ҷамоати деҳоти гулистон манфиати истифодабарии гармхонаро дида дар майдони 2.5 гектар замин бо тарзи гармхона ҳосил ба даст меоранд. дар хоҷагии деҳқонӣ ба номи исмоил аз гармхона ба таври васеъ истифода менамоянд. дар паҳлӯи ин гармхона дар гармхонаи дигар хоҷагидорон кучати помидор парвариш намуданд. ин ниҳолҳои дар қутиҳо рӯида рӯзҳои наздик ба берун бароварда шуда шинонида мешаванд. дар баробари истифодаи гармхона дар деҳоти гулистон аз кишти таги плёнка аҳолӣ ба таври васеъ истифода менамоянд. дар қитъаи замини назди ҳавлигӣ манзили истиқоматии сокини деҳаи гулистон хоҷаназар тағоев картошка таги плёнка парвариш меёбад. хоҷаназар мегӯяд ки соли гузашта барои таҷриба аз як ҳиссаи замин ба қадри 400 центнер ҳосили картошка ба даст овардааст. ӯ ҳавасманд шуда имсол дар замини назди ҳавлигиаш ба пуррагӣ картошкаи таги плёнка киш кардааст. манфиати ягон иборате ки то 20 апрел замин картошка холӣ мешавад, ҳосили дем карда мешавад. хоҷаназар тағоев дар самти истифодаи самараноки замин ва хок таҷрибаҳои гуногун гузаронидааст. ӯ ҳар як ваҷаб замини назди ҳавлигаашро оқилона истифода кардааст. ҳатто дохили пояҳои сутунҳои оҳании тогзори чойлобиро хок пур карда нахуд ва бодирин коридааст. дар таъмини амнияти озуқавории кишвар ва ғанигардонии бозори истеъмолӣ бо маҳсулоти барвақтӣ хоҷагидорону деҳқонони ноҳияи кушониён саҳми арзанда доранд. заҳматкашонии ҷамоати деҳоти сарвати истиқлоли ноҳия дар баробари кишту кори зироатҳои гуногун дар замини хоҷагиҳои деҳқонӣ ҳамчунин истифодаи самараноки қидаҳои назди ҳавлигӣ ва заминҳои ёрирасонро васеъ ба роҳ мондаанд. ҳамкоронамон Шаҳлои Аҳмадхон ва Фирӯзҷон Қурбонов атрофи ҳамин мавзӯъ гузориш омода кардаанд. деҳқонони ҷамоати деҳоти сарвати истиқлоли ноҳияи кушониён бо истифода аз усулҳои муосири ғанисозии таркиби хоки заминҳои корам, ташкили гармхонаҳо ва ба роҳ мондани парвариши зироатҳои серталабгори бозори истеъмолӣ дар 4 фасли сол аз марзҳои зархези худ ҳосили фаровон мерӯёнанд. назди ҳавлӣ 20 сотиқ замин дорем, 2 оила местем. хай нағз замин фақат зиндагимон пушти кишти кора. 1 январ уруқи бодринг да тар мекунем, мешнонем, 1 солда то 2 бор то 3 бора ҳосил мегирем. ҳар як гармхона 2000 кучат мебарад. 1 метрда 4 та 5 та бодринг мешнонем. нағз ҳосилнокиш нағз бодринг, помидорам мекунем. аим гармхона то 1 тонна 800 кило 700 кило бодринг мечинем. бо болгариям мечинем бисёр. хай помидорам мекунем 600 кило 500 кило помидорам мечинем. хай нағз ҳосилнокиша нағз 1 солда 2 бор ҳам помидор ҳам бодринг 2 бор мекунем. тибқи иттилоъ дар қаламрави деҳоти мазкур тамоми хонаводаҳо аз усули кишти маҳсулоти барвақтӣ дар зери плёнкаву гармхонаҳои мавсимиву доим амалкунанда самаранок истифода намуда, новобаста ба масоати заминҳои ихтиёрдошта ба қадри кофӣ помидору бодиринг ҷамъоварӣ хоҳанд кард. дар ҳудуди ҷамоат ҳамасола деҳқонон ба парвариши барвақтии маҳсулотҳои хоҷагии қишлоқ ба монанди помидор, бодиринг, қаламфури тез, қаламфури ширин, боимҷон ва дигар намуд зироатҳо машғуланд. ҳамасола деҳқонони ҳудуди ҷамоат асосан деҳаҳои бофанда, деҳаҳои янгюл, дар қидаҳои заминҳои назди ҳавлигӣ, заминҳои ёрирасони президентӣ ва хоҷагиҳои деҳқонии хурде ки 0.33 га ба ҳар як хоҷа аҳолӣ дода шудааст, гармхонаҳо ташкил намуда барои иҷро намудани барномаи амнияти озуқавории кишвар ба маҳсулотҳои барвақтӣ кишт карда ба бозорҳои ҳудуди шаҳри Бохтар ва шаҳри Душанбе мебароранд. айни ҳол дар гармхонаҳои назди ҳавлигии сокинон кучатҳои бодирингу помидор нашонамои хуб ёфта, аллакай шумораи зиёди барзгарон кучатҳои расидаро ба растаҳо шинонида истоданд. аз талошу заҳматҳои деҳқонони асили ин минтақа аён аст ки чун солҳои қаблӣ яке аз аввалинҳо шуда ҳосили бодирингу помидори барвақтиро ба бозору дуконҳои маҳаллӣ хоҳанд баровард. помидор шинондагием, қалампури тез шинондагием, болгарӣ шинондагием. мана бо помидорҳои сортҳои дигар намудаша шинондагием дар ящик барои он ки вайҳо дертар кабутӣ мекунад. дертар то моҳҳои сентябр, октябр ҳосил метиҳад. барои ҳамин бо вайҳоя дертар мечошем. ҳозираш ба ин помидорҳо барвақтӣ будан ба мо пештар инҳоро расадка кара ба замин гирифта шинонда ҷоҳоро холӣ кара оянда ба тайёргарӣ ба ҳосили дигар тайёр мешем.
من قریب در غرق گل استادن آخرهای فورال مرتبه تیار میشد. عائله علی نظرف‌ها در دهه بافنده ناحیه کوشانیان از زمره دهقانان پرتجربه به شمار رفته، همسالت تنها با استفاده از قطعه زمین خرد نزد حولیگیش از حساب کشت سبزواتی بروقتی حاصلی فراوان به دست آورده، هم در ارزانی و فراوانی بازارهای وطنی حصه گذاری میکند و هم با این وسیله سطح روزگار خود را به همین مهنت کنی راحت میبینی، مهنت نکنی راحت نمیبینی. همین ما حرکت میکنیم که همین یگان وجب زمین همین بیکار نمونده، همین کار کنیم، همین زندگی ایروی همین برکتش همون یک وجب همون موندگی ده ممکن همون برکت همین. بهاری پمیدور حاضر، وقتی که پمیدور جمع کردیم گرفتیم تیراماهی با بودرینگ بکنیم، بعد بودرینگ حاصل سیوم مکه یگان لبلبوی با یگان چی دیگه با حاصل وای میکنیم، کشت کار میکنیم. بسیار ما همین خرسندیم، همین شرایطی که ما در حاضر مهیا کردیم، همین شرایط نگاه کردیم، ما کار هم به پیش برده شدیم. ما همین راضییم، همین کاری میکردیم، ما همین نان حلال یافته خورده شدیم. زندگی ایساب همین دهقانی خدا دا شکر، همین اگر دهقان نقص کار کنه هم میپوشانه هم میخورانه با ذخیره میکنه هم اشته میشوه. با نظر داشته وضع مرکب جهانی امروزه کار و طرز براه میمونیم که به هر گونه مشکلاتی احتمالی آماده باشیم و ذخیره مواد خوراکا را افزون نموده از نارساگی مواد غذایی در دلخواه مورد تنقیصی نکشیم و اینچنین در تامین امنیت عضوخواری مملکت دائما سهم گذاشتن ما نهایت مهم است. از این لحاظ با استفاده از تخم‌های اعلی صفت در یک سال از زمین‌های کارم خود 2-3 مراتب حاصل می‌رویانیم، میگوید امکی رحیم. بینندگان عزیز، با پیشنهاد این مطلب رسیدیم به پایان برنامه نوبتی اطلاعاتی تحلیلی جنبسته هفته. در هفته پیش آمد به شما اقبال و موفقیت های نو به نو تمنا داریم. خوش باشید و تا دیدار.